Чу аз рӯзгораш 40 сол монд, нигар то ба сар бараш яздон чӣ ронд. Дар айвони шоҳӣ шаби дерёз, ба хоб андарун буд бо Арнавоз. Чунон дид каз шоҳи шоҳаншаҳон, се ҷангӣ падид омадӣ ногаҳон. Ду меҳтар, яке кеҳтар андар миён, ба болои сарву ба фарри каён. Камар бастану рафтани шоҳвор, ба ҷанг андарун гурзаи говсор. Дамон пеши Заҳҳок рафтӣ ба ҷанг, задӣ бар сараш гурзаи говранг. Якояк ҳамон гурди кеҳтар ба сол, зи сар то ба пояш кашидӣ давол. Бадон зеҳ ду дасташ бибастӣ чу санг, ниҳодӣ ба гардан бараш полҳанг. Бадин хорию зорию гурму дард, пароканда бар торакаш хоку гард. Ҳаме тохтӣ то Дамованд кӯҳ, кашону давон аз пас андар гурӯҳ. Бипечид Заҳҳоки бедодгар, бидаридаш аз бим гуфти ҷигар. Яке бонг барзад ба хоб андарун, ки ларзон шуд он хонаи садсутун. Биҷастанд хуршедрӯён зи ҷой, аз он ғулғули номвар кадхудой. Чунин гуфт Заҳҳокро Арнавоз, ки шоҳо нагӯй чӣ будат бароз, ки ором хуфтаду дар хони хеш, бадин сон битарсидӣ аз ҷони хеш. Замин 7 кишвар ба фармони туст, даду деву мардум нигаҳбони туст. Чӣ будат каз он сон биҷастӣ зи ҷой? Ба мо бозгӯй эй ҷаҳон кадхудой. Ба хуршедрӯён сипаҳдор гуфт, ки чунин шигифтӣ намонад ниҳуфт. Ки ин достон гар зи ман бишнавед, шавадтон дил аз ҷони ман ноумед. Ба шоҳи гаронмоя гуфт Арнавоз, ки бар мо бибояд кушодаанд роз. Тавонем кардан магар чорае, ки бечорае нест патёрае. Сипаҳбад кушод он ниҳод аз ниҳуфт, ҳама хоб як як бадешон бигуфт. Чунин гуфт бо номвар моҳрӯй, ки магзор танро раҳи чора ҷӯй. Нигини замона сари тахти туст, ҷаҳон равшан аз номвар бахти туст. Ту дори ҷаҳон зери ангуштарӣ, даду мардуму мурғу деву парӣ. Зи ҳар кишваре гирд кун меҳтарон, зи ахтаршиносону афсунгарон. Сухан сар ба сар мӯбадонро бигӯй, пижӯҳиш куну ростӣ бозҷӯй. Нигаҳ кун ки ҳуши ту бар дасти кист, зи мардум шумор арзи деву парист. Чу дониста шуд чора соз он замон, ба хира матарс аз бади бадгумон. Шаҳи бадманишро хуш омад сухун, ки он сарви симинбар афканд бун. Ҷаҳон аз шаби тира чун парри зоғ, ҳамон гаҳ сар аз кӯҳ барзад чароғ. Ту гуфтӣ ки бар гунбади ложвард, бигустард хуршед ёқути зард. Сипаҳбад ҳар он ҷо ки буд мӯбаде, сухандону бедордил бихраде. Зи кишвар ба наздики хеш оварид, бигуфт он ҷигархаста хобе ки дид. Бихонду ба як ҷояшон гирд кард, ва зешон ҳаме ҷуст дармони дард. Бигуфто маро зуд огаҳ кунед, равонро сӯи равшанӣ раҳ кунед. Ниҳонӣ сухан кардашон ошкор, зи неку бади гардиши рӯзгор. Ки бар ман замона кай ояд ба сар, киро бошад ин тоҷу тахту камар? Гар ин роз бар мо бибояд кушод, вагар сар ба хорӣ бибояд ниҳод. Лаби мӯбадон хушку рухсора тар, забон пур зи гуфтор бо якдигар, ки гар буданӣ бозгӯем рост, шавад ҷон ба як бору ҷон бебаҳост. Вагар нашнавад буданиҳо дуруст, бибояд ҳамакнун зи ҷон даст шуст. Се рӯз андар он кор шуд рӯзгор, сухан кас наёрист кард ошкор. Ба рӯзи чаҳорум барошуфт шоҳ, бар он мӯбадони намоянда роҳ, ки гар зиндатон дор бояд бисуд, вагар буданиҳо бибояд намуд. Ҳама мӯбадон сарфиканда нигун, пур аз ҳавл дил дидагон пур зи хун. Аз он номдорони бисёр ҳуш, яке буд бинодилу росткӯш, хирадманду бедору зирак ба ном, казон мӯбадон ӯ зади пешгом. Дилаш тангтар гашту нобок шуд, кушода забон пеши Заҳҳок шуд. Баду гуфт: пардахта кун сарзибод, ки ҷуз маргро касе модар назод. Ҷаҳондор пеш аз ту бисёр буд, ки тахти меҳиро сазовор буд. Фаровон ғаму шодмонӣ шумурд, бирафту ҷаҳон дигареро супурд. Агар бораи оҳанинӣ ба пой, сипеҳрат биёсояд намонӣ ба ҷой. Касеро бувад зин сипас тахти туй, ба хок андар орад сари бахти ту. Куҷо номи ӯ Офаридун бувад, заминро сипеҳри ҳумоюн бувад. Ҳанӯз он сипаҳбад зи модар назод, наёмад гаҳи тарсашу сард бод. Чу ӯ зояд аз модари пурҳунар, басони дарахте бувад борвар. Ба мардӣ расад, баркашад сар ба моҳ, қамар ҷӯяду тоҷу тахту кулоҳ. Ба боло шавад чун яке сарви бурз, ба гардан барорад зи пӯлод гурз. Занад бар сарат гурзаи говрӯй, ба бандат дарорад аз айвон ба кӯй. Баду гуфт: Заҳҳоки нопокдин, чаро бандадам, чист бо ман шкин? Диловар баду гуфт: агар бихрадӣ, касе бебаҳона насозад бадӣ. Барояд ба дасти ту ҳуши падарш, аз он дард гардад пур аз кина сарш. Яке гови бармоя хоҳад будан, ҷаҳонҷӯйро доя хоҳад будан. Табаҳ гардад он ҳам ба дасти ту бар, бадин кин кашад гурзаи говсар. Чу Заҳҳок бишнид бикшод гӯш, зи тахт андар афтоду зӯ рафт ҳуш. Гаронмоя аз пеши тахти баланд, битобид рӯяш зи бими газанд. Чу омад дили тоҷвар бози ҷой, ба тахти каён андар овард пой. Нишони Фаридун ба гирди ҷаҳон, ҳаме боз ҷуст ошкору ниҳон. На ором будаш, на хобу на хвард, шуда рӯзи равшан баду лоҷвард.